ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзуратон менамоем. имрӯз дар барнома сайёҳӣ оинаи зебоии тоҷикистон. кишвари мо бо табиати нотакрор, кӯҳҳои сарбафалак, қулъаҳои мусаффо ва мероси ғании таърихиву фарҳангӣ дорои имкониятҳои сайёҳӣ мебошад. тоҷикистон сарзамини меҳмоннавозӣ ва манзараҳои дилрабо. ободии ватан масъулияти ҳар яки мост. дар саросари кишвар корҳои ободониву созандагӣ бо суръати баланд идома дошта, баҳри бунёди пулу роҳҳо, муассисаҳои таълимию тандурустӣ ва дигар иншооти муҳими иҷтимоӣ тадбирҳои муҳим амалӣ мегарданд. таъмини инфраструктураи муосир ба хотири фардои дурахшон. замини ҳосилхез сарвати бебаҳои миллат. истифодаи оқилонаи замин кафили фаровонӣ ва фардои дурахшони тоҷикистон. ҷамъоварии ҳосил дар сол аз 20 то 25 тонна ҳосилро ҷамъоварӣ кардан мумкин аст. шукӯҳи истиқлол, пайки шодиву нишод. 35 соли истиқлол, 35 соли сарфарозӣ, созандагӣ ва рушди тоҷикистони азиз. таҳияи барномаҳои маърифатӣ ба хотири таҳкими худшиносии миллӣ ва ҳифзи арзишҳои фарҳангӣ дар хатлон. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. сайёҳии дохилӣ дар тоҷикистон имкониятҳои хеле калон ва гуногун ҷабҳа дорад, зеро 93% ҳудуди кишварро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. ин соҳа на танҳо барои истироҳати шаҳрвандон, балки барои рушди иқтисодиёти деҳот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ заминаи устувор мегузорад. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. бо мақсади иҷрои дастури раиси шаҳри душанбе ва дар идомаи татбиқи барномаи хатсайрҳои сайёҳии дохилӣ барои кормандони сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии пойтахт 1 августи соли 2026 хатсайри сайёҳии душанбе норак душанбе ташкил карда шуд. дар хатсайри мазкур кормандони сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, намояндагони воситаҳои ахбори умма иштирок намуда аз мавзеъҳои муҳими сайёҳӣ ва инфрасохтори энергетикии шаҳри норак боздид карданд. ба иштирокчиён доир ба таърихи бунёди боғ, корҳои ободониву кабудизоркунӣ ва нақши он дар фароҳам овардани муҳити мусоиди истироҳату фароғат маълумот пешниҳод гардид. дар ҳамин ҷо меҳмонон бо навъҳои гуногуни дарахтони анор, имконияти рушди агросайёҳӣ ва саҳми ин мавзеи сабзу хуррам дар беҳтар гардидани муҳити экологии шаҳр шинос шуда, аз манзараҳои зебо ва фазои орому фороми он баҳравар гардиданд. баъдан иштирокчиён аз нерӯгоҳи барқии обии норак, яке аз бузургтарин иншооти гидроэнергетикии осиёи марказӣ боздид намуданд. зимни боздид оид ба таърихи сохтмони нерӯгоҳ, иқтидори истеҳсолӣ, нақши калидии ин иншоот дар таъмини амнияти энергетикии ҷумҳурии тоҷикистон ва аҳамияти он барои рушди иқтисоди миллӣ маълумоти муфассал пешниҳод карда шуд. ҳамчунин меҳмонон бо фаъолияти нерӯгоҳ, сарбанди азими он обанбори норак ва имконияти рушди сайёҳии саноатӣ дар ин иншоот аз наздик шинос шуданд. дар идомаи сафар ҳайати иштирокчиён аз мавзеи истироҳативу сайёҳӣ дар соҳили дарёи вахш боздид карданд. дар ин мавзеъ иштирокчиён бо имконияти фароғатӣ, инфраструктураи хизматрасонӣ ва табиати зебои соҳил шинос шуда, аз ҳавои мусаффо ва манзараҳои дилфиреб баҳравар гардиданд. ҳамзамон барои иштирокчиён бозиҳои шавқовари шиноварӣ ташкил карда шуд, ки боиси болидахотири онҳо гардида барномаи сайёҳиро боз ҳам рангин намуд. баъдан иштирокчиён аз майдони исмоили сомонӣ дар шаҳри норак боздид намуда, бо иншооти меъморӣ ва рамзҳои давлатӣ аз наздик шинос шуданд. таъкид гардид, ки майдон яке аз марказҳои асосии баргузории чорабиниҳои ҷамъиятӣ ва фарҳангии шаҳр ба ҳисоб меравад. дар идомаи иштирокчиён аз дигар мавзеъҳои ҷолиби сайёҳии шаҳри норак боздид намуда, бо имкониятҳои сайёҳӣ, табиати зебо, инфрасохтори муосир ва имкониятҳои рушди сайёҳии экологӣ ва истироҳатии шаҳр ошно гардиданд. зимни боздид таъкид карда шуд, ки шаҳри норак бо мавқеи мусоиди ҷуғрофӣ, обанбори бузург, табиати нотакрор ва мавҷудияти яке аз муҳимтарин иншооти гидроэнергетикии минтақа аз ҷумлаи шаҳрҳои дорои имконияти васеъи рушди сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. хатсайрҳои сайёҳии дохилӣ бо мақсади рушди сайёҳии дохилӣ, муаррифии имкониятҳои бои таърихиву фарҳангӣ ва табиати кишвар, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии кормандони мақомоти давлатӣ роҳандозӣ гардиданд. рушди сайёҳии дохилӣ равандест, ки шаҳрвандон ба хотири истироҳат, шиносоӣ бо табиат, таърих ва фарҳанги сарзамини хеш ба ҳар гӯшааш ба сафар мебароянд.
این سمت برای رشد اقتصاد و اجتماعی تاجیکستان اهمیتی کلان دارد. دلبر نجمیدین، فردوسی بابانظر، بلال محمدعلی، مخصوص برای برنامه اطلاعاتی اخبار. در فرودگاه بین‌المللی دوشنبه معرفی هواپیمای نوی بوینگ 737-8 مکس برگزار گردید. این هواپیما 3 август به پارک هواپیمایی شرکت هواپیمایی سومون ایر وارد گردید و برای رشد منبع авиация گراجدانی جمهوری تاجیکستان رویدادی مهم به حساب می رود. در عرفه تجلیل 35 سالگی استقلال دولتی، پارک هواپیمایی شرکت هواپیمایی سومون ایر با هواپیمای نوی بوینگ 737-8 مکس پررو گردید. در مراسم معرفی هواپیمای نو، نمایندگان اگنتی авиация گراجدانی شرکت هواپیمایی سومون ایر، رهبران وزارت و اداره‌های داخلدار، هیئت دیپلماتی مقیم کشور، نمایندگان شرکت بوینگ و سازمان‌های بین‌المللی اشتراک نمودند. ضمن برآمد مسئولان ذکر شد که وارد گردیدن هواپیمای نو مرحله نوبتی تطبیق برنامه نوسازی پارک هواپیمایی شرکت بوده، سهم مهم در رشد منبع авиация گراجدانی جمهوری تاجیکستان به حساب می رود. تطبیق لایحه‌های نوسازی پارک هواپیمایی با دستگیری به واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان عملی گردیده، به رشد اینفراستراکتور نقلیاتی کشور، توسعه علاقه بین المللی هوایی و بلند برداشتن سطح و صفت خدمترسانی در ساحه авиация گراجدانی روانه شده است. امروز برای شرکت ما و در مجموع برای ساحه авиация گراجدانی جمهوری تاجیکستان روزی تاریخی و خاطرمان می باشد. قبول هواپیمای نوی بوینگ 737 مکس 8 باز یک قدم استوار در رشد ساحه، بلند برداشتن سطح خدمترسانی، تامین بخطری پروازها و تحکیم نفوذ جمهوری تاجیکستان در عرصه بین المللی به شمار می رود. نویل گردن شرکت هواپیمایی سومون ایر با چنین دستاورد به واسطه از دستگیری‌های پیوسته پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پایداری صلح و ثبات در کشور شهادت می‌دهد. هواپیمای بوینگ 737-8 مکس برای انتقال 174 مسافر پیشبینی گردیده، دارای 12 جای صنفی بیزنس و 162 جای صنفی اقتصادی می باشد. هواپیما با محرک‌های نسل نو و تجهیزات معاصر آویاسیونی مجهز بوده، با ثمرانکی بلند سوزشواری، مسافه بیشتر پرواز، مطابقت با طلبات اکولوژی و سطح بلند راحت برای مسافران فرق می‌کند. باعث خوشنودی همه ماست که امروز در تاجیکستان قرار داریم و ورود هواپیمای نوی بوینگ 737 مکس را به شرکت سومون ایر یکجا جشن میگیریم. قابل ذکر است که شرکت بوینگ با سومون ایر همکاری خود را هنوز از سال 2008 شروع کرده بود و ما در هر یک قدم و مرحله های رشد همراه به سوی آینده درخشان حرکت میکردیم. هواپیمای نوی بوینگ 737 که امروز ورود آن را به این فرودگاه جشن گرفتیم، با چندین برتریت‌ها از جمله گنجایش بیشتر مسافران در خط‌سیرهای سومون ایر، ذخیره زیادتر سوزشواری، خدمت‌رسانی‌های بهتر به مسافران و چندین افضلیت‌های دیگر تفاوت دارد. همچنین به سمت‌های وسیع‌تر از سمت غرب تا اروپا و اکثر کشورهای شرق اقتدار پرواز را دارد. در عرفه تجلیل 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان، شرکت سومون ایر پارک هواپیمایی خود را با 2 هواپیمای نوی بوینگ 737 مکس 8 افزایش می‌دهد. علاوه کردن این هواپیماهای معاصر به ما امکانیت می‌دهد که سمت‌های نو را برای پیوست کردن وطن عزیزمون جمهوری تاجیکستان با دولت‌های دور و نزدیک، از جمله در نقشه‌های ما است که ما سمت‌های نو به مثل لندن، بریتانیای کبیر، سئول، کره جنوبی و شهرهای پکین و گوانجو در جمهوری مردمی چین را کشاییم. الکی در ماه август ما سمت نو از دوشنبه با پایتخت جمهوری بلاروسیا شهر مینسک پیوست خواهیم کرد. همکاری اگنتی авиация گراجدانی و شرکت سومون ایر با شرکت استحصال کننده هواپیماهای بوینگ در سالهای اخیر به سطح نو برآورده شده. وارد گردیدن هواپیمای نوی بوینگ 737-8 مکس نتیجه همین همکاری ثمره بخش می باشد. یادآور می شویم که هواپیمای نوی بوینگ 737-8 مکس با افتخار دانشمند برجسته تاجیک، فیلسوف و طبیب معروف عصر میانگی ابوعلی ابن سینا نامگذاری شده است.
мамнугоҳи табиии давлатии Зоркул. ҳудуди мамнугоҳ яке аз нодиртарин минтақаҳои ҳифзшавандаи ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар ин мавзеъ дар баробари Заринкул бо 3 кӯли зебои дигар мавҷуд мебошад. мавзӯъро ҳамкорони мо шарҳ медиҳанд. дар шарқи Тоҷикистон миёни қаторкӯҳҳои осмонбӯс гӯшае мавҷуд аст ки табиат то имрӯз симои аслии худро ҳифз кардааст. маконе ки ҳар субҳ бо шӯълаҳои аввалини офтоб бедор шуда, ҳар шом бо оромии хоси кӯҳистон рӯзро ҷамъбаст мекунад. мамнугоҳи Зоркул соли 2000 бо мақсади ҳифзи экосистемаҳои нодири баландкӯҳ ва гуногунии биологии минтақа таъсис дода шудааст. имрӯз он яке аз муҳимтарин минтақаҳои ҳифзшавандаи Тоҷикистон ба шумор рафта, дар нигаҳдории олами нодири набототу ҳайвонот нақши муҳим мебозад. масоҳати умумии мамнугоҳ ин 87700 гектарро ташкил медиҳад. ин ягона мамнугоҳи табиии давлатӣ аст дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар тарафи Помири шарқӣ ҷойгир шудааст. кӯлҳои мусаффои баландкӯҳ ки чеҳраи осмонро дар худ инъикос мекунанд, танҳо зебоии табиат нестанд. онҳо манбаи ҳаёт барои садҳо намуди мавҷудоти зинда мебошанд. ҳар гӯшаи ин мавзеъ аз ҳамоҳангии нодири табиат дарак медиҳад. дар доманакӯҳҳои санглохи мамнугоҳ ҳайвоноти гуногуни ваҳшӣ маскан гирифтаанд. харгӯши кӯҳӣ ва суғур аз ҷумлаи сокинони доимии ин минтақа мебошанд. аммо рамзи асосии ин минтақа гӯсфанди Марко-Поло ба ҳисоб меравад. рамаҳои ин ҷонвари нодир озодона дар паҳноҳои баландкӯҳ ҳаракат карда, яке аз манзараҳои зебои Зоркулро ба вуҷуд меоранд. мутахассисон мегӯянд, маҳз низоми муҳофизатии мамнугоҳ имкон фароҳам овардааст, ки ҳайвоноти ваҳшӣ дар муҳити табиии худ зиндагӣ намуда, мувозинати экосистема нигоҳ дошта шавад. дар ҳудуди мамнугоҳ шикор пурра манъ буда, тадбирҳои ҳифзи табиат пайваста амалӣ мегарданд. дар ҳудуди мамнугоҳи табиии давлатии Зоркул тамоми фаъолияти хоҷагидорӣ, шикор кардан, қапидани моҳӣ, ҷамъоварии растаниҳои шифобахш қатъиян манъ аст. вазифаи асосии мамнугоҳ ин дар ҳолати табиӣ нигоҳ доштани ҳамон экосистема мебошад. дар қатори дигар намудҳои нодир, озодапаланг ё бабри барфӣ низ аз сокинони арзишманди ин минтақа маҳсуб меёбад. ин ҳайвони камёфт, ки рамзи қудрат ва озодии кӯҳистон аст, имрӯз таҳти ҳифзи махсус қарор дорад, зеро нигоҳ доштани ин намуд пеш аз ҳама маънои ҳифзи муҳити зисти онро дорад. Зоркул на танҳо барои олимон ва муҳаққиқон, балки барои дӯстдорони табиат ва экотуризм низ аҳамияти калон дорад. манзараҳои нотакрор, кӯлҳои баландкӯҳ, ҳавои соф ва олами бӯи ҳайвоноти ваҳшӣ ҳар сол таваҷҷӯҳи сайёҳони зиёдеро ба худ ҷалб мекунад. барои ман Тоҷикистон воқеан ҳайратангез аст. ба ҳар куҷое ки меравед, муҳити хеле гарм ва дилнишинро эҳсос мекунед. дирӯз мо 2 гург ва шояд тақрибан 250 сар бози морхӯрро дидем. баъдан ба ин ҷо омадем ва шаби гузашта бошад гӯсфанди Марко-Полоро тамошо кардем. имрӯз субҳ боз ҳам онҳоро дидем. мардуми Тоҷикистон бисёр меҳрубонанд. онҳо меҳмонон ба хусус сайёҳонро ба хонаашон даъват мекунанд. аз ғизои худ меҳмондорӣ мекунанд ва имкон медиҳанд ки таомҳои гуногунро бичашанд. мо аз он хеле хушбахтем ки имкони сафар ба Тоҷикистонро пайдо кардем. ин аввалин сафари мо ба ин кишвар аст ва пеш аз омадан намедонистем ки моро чӣ интизор аст. мо аз ҳамон лаҳзаи аввал худро комилан дар амн эҳсос кардем. ҳифзи чунин мавзеъҳо танҳо ҳифзи табиат нест, ин ҳифзи сарвати миллӣ, нигаҳдории мувозинати экологӣ ва эҳтиром ба меросест, ки бояд барои наслҳои оянда низ боқӣ монад. Зоркул имрӯз ҳамон гӯшаест, ки дар он зиндагӣ бо қонунҳои табиат идома дорад. маконе ки об, замин ва осмон ба ҳам пайванд ёфта, яке аз зеботарин манзараҳои Тоҷикистони биштосоро офаридаанд. дар Тоҷикистон барои муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ ва экологӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. бо ибтикори Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен давоми 3 рӯзи охир чорабинии сатҳи байналмилалӣ доир шуд, ки ба ин васила имкониятҳои сайёҳӣ ва экологӣ муаррифӣ гардид. Зоишот Оғои Мурозода мавзӯъро идома медиҳад. ҳафткӯл яке аз маъруфтарин мавзеъҳои сайёҳӣ ва экологӣ дар Тоҷикистон аст, ки ҳамасола ҳазорон сайёҳони дохиливу хориҷӣ аз ин ҷо дидан мекунанд. 5-мин
نیمارافون بین المللی کوهی اکو محض در آن همین طبیعت نوتکرار و زیبای تاجیکستان برگزار شد که در آن ورزشکاران از 20 کشور دنیا اشتراک نمودند. جمهوری تاجیکستان کشوری کوهسار و سرچشمه آبهای تازه در سطح بین المللی شناخته شده همیشه تشبثکار مسئله‌های وابسته به حفظ محیط زیست، استفاده عاقلانه ذخیره‌های طبیعی و حل مشکلات تغییریابی اقلیمی باشد. چورابینی سطح بین المللی که دوام 3 روز در 7 کل شهر پنجکند ادامه یافت 200 ورزشکار و تعداد زیادی سیاحان داخلی و خارجی را به هم آورد. در این دایره نخست مهمانان و هیئت اشتراکداران اکو 7 کل با ظرفیت و امکانات‌های سیاحی و اکولوژی این موضوع شناس شدند. نه تنها جوانان و سن و سال کلان و کارگران هر گونه سمت از جمهوری تاجیکستان بلکه از خارج کشور ازبکستان، قزاقستان، قرقیزستان، اروپا اشتراک کردند. در همین جمعیت چه تخمین کردم که تمامی آدمایی که میبیان از دیگر دولت من قدشون هم صحبت شدم. این نیدرلند، اسپانیا، شویتساریا، امریکا، گرمانیا، بلژیم هم اومدن. بسیاری مردم که ما هم صحبت شدیم از دیگر دولت‌ها برای تماشای همین کل اومده هستند. پنجمین نیم ماراتون بین المللی کوهی اکو 7 کل با ابتکار کمیته حفظ محیط زیستی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با هدف ترغیب طرز حیات سالم، رشد سیاحی اکولوژی، بلند برداشتن معرفت اکولوژی و معرفی امکانات‌های نادر طبیعی و سیاحی جمهوری تاجیکستان در سطح بین المللی دایر شد. атмосфери палаткачоба хорафтан бо палатки мон ҷои нағз буд пеши обба ҳам салқин ҳавош тоза. در مراسم افتتاحی رسمی چورابینی نمایندگان کمیته حفظ محیط زیستی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، مسئولین دیگر ساختارهای داخلدار و نمایندگان کورپس‌های دیپلماتی مقیم تاجیکستان اشتراک نموده نقش تاجیکستان را در حفظ ذخیره‌های طبیعی و رشد سیاحی اکولوژی مهم ارزیابی نمودند. تاکید گردید که با تشبث‌های سازنده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مسئله‌های آب، اقلیم و حفظ پیریخ‌ها به یکی از سمت‌های مهم روزنامه جهانی تبدیل یافتند. در دایره چورابینی همزمان اکسیای اکولوژی تازه‌کنی ساحل 7 کل برگزار شده اشتراکچیان با مقصد حفظ محیط زیست و نگهداری پاکیزگی یکی از موضوعهای زیبای طبیعی کشور در کارهای جمعیتی تازگی فعالانه سهم گذاشتند. به جای اینکه بخوایم بشینیم و حالا وقت رو تلف کنیم و هیچ کار نکنیم، از لذت میبریم از طبیعت، ولی در کنارش هم داریم طبیعت رو تمیز میکنیم و اون حس خوبی که طبیعت به ما داده رو بهش برمیگردونیم. در روز دوم چورابینی 200 ورزشکار از 20 دولت جهان برای اشغال زینه‌های افتخاری در 3 مسافه 3 کیلومتر، 10 کیلومتر و 21 کیلومتر میانی هم سبقت نمودند. راه‌اندازی تدبیر مذکور بر رشد سیاحی اکولوژی، ترغیب امکانات‌های طبیعی کشور و جلب سیاحان به تاجیکستان مساعدت خواهد کرد. ورزشکاران از تاجیکستان و کشورهای خارج مسافه‌های معین شده را با موفقیت طی نمودند و دقت آنها را بیشتر راه‌های پرپیچ و تابی کوه و دره‌ها، طبیعت نوتکرار و آبی مصفای 7 کل جلب ساختند. Меня зовут Остапова Шахноза, и это мой первый экомарафон. Забег мой 10 километров составляет. Дорога была довольно несложной, мы пробежали, было очень интересно, виды прекраснейшие, бежишь и просто наслаждаешься этой природой. ما در марафони 10 километра иштирок намуда хушбахтона ҷои аввалро ишғол намудем. Раҳмат ба ташкилкунандагони мусобиқа ки ба мо як имконияти хуб медиҳад барои обу тоб додани барои саломатии бадан. در فرجام مسابقه غالبان از روی 3 مسافه معین گردیده آنها از جانب کمیته حفظ محیط زیستی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با مکافات و جایزه‌های خاطروی قدردانی شدند. В целом трасса очень красивая. Бежишь среди кишлаков, местные люди тебя поддерживают, очень приятно. Очень классно. در این مسافه 21 کیلومتر سزاوار جای دوم گشتم. من با رقیبان از دولت‌های دیگر ازبکستان، قزاقستان، روسیه بود. ما خیلی قطعی آنها رقابت کردیم. من سزاوار جای دوم گشتم در مسافه 21 کیلومتر.
минтақаи ҳафткул ки дар водии шинги шаҳри панҷакент ва дар қалби кӯҳҳои фон ҷойгир аст, яке аз зеботарин мавзеъҳои табиии тоҷикистон ба шумор рафта, бо 7 кӯли рангоранг, табиати нотакрор ва мероси бои таърихиву фарҳангии худ ҳамасола ҳазорон дӯстдорони табиат ва сайёҳонро ҷалб мекунад. эко ниммарафони байналмилалии кӯҳӣ ҳамасола дӯстдорони варзиш, сайёҳон ва тарғибгарони тарзи ҳаёти солимро аз дохил ва хориҷи кишвар муттаҳид намуда ба рушди сайёҳии устувор, муаррифии имкониятҳои экологии кишвар ва ташаккули фарҳанги эҳтиром ба табиат мусоидат менамояд. дар асоси дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар ноҳияи Рӯшон бо суръат идома доранд. барои оилаҳои зарардида хонаҳои нави истиқоматӣ бунёд гардида, ҳамзамон тамоми шароити зарурӣ барои зисти муваққатии сокинони осебдида фароҳам оварда шудааст. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар асоси дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои бартарафсозии паёмадҳои офатҳои табиӣ дар ноҳияи Рӯшон бо суръати баланд идома доранд. аз рӯзҳои аввали рух додани ҳодиса тамоми имкониятҳои давлат барои дастгирии сокинони зарардида сафарбар гардида, раванди корҳои барқарорсозӣ таҳти назорати доимии мақомоти марказӣ ва маҳаллӣ қарор дорад. дар деҳаи барӯшони ҷамоати деҳоти Назаршод Олихудоев барои оилаҳое ки манзилҳои истиқоматиашон бар асари офати табиӣ пурра вайрон гардиданд, қитъаҳои замин ҷудо шуда сохтмони 10 хонаи нави истиқоматӣ тибқи лоиҳаи муосири меъморӣ оғоз гардидааст. давоми 10 шабона рӯзи охир корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта, дар ҳамаи иншоот корҳои таҳкурсӣ, деворбардорӣ ва омодасозии қисмҳои асосии сохтмон бо суръат иҷро мешавад. 10 хонаи истиқоматӣ ки бар асари фаромадани сел дар ноҳияи Рӯшон пурра хароб шуданд, аз лаҳзаҳои аввал зери таваҷҷӯҳи пайвастаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошт ва дар муддати як рӯз мавзеъ барои сохтмони ин хонаҳои истиқоматӣ муайян шуд ва айни ҳол бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон корҳои сохтмонӣ дар ин ҷо дар ҷараён ҳастанд. корҳои сохтмонӣ шабонарӯзӣ ба роҳ монда шуда, сохтмончиён бо истифода аз техникаи зарурӣ ва имкониятҳои мавҷуда фаъолияти пурсамар доранд. масъулини соҳа иҷрои босифат ва саравақтии корҳои сохтмониро зери назорати доимӣ қарор дода, барои дар муҳлати муқарраршуда ба истифода супоридани хонаҳои нави истиқоматӣ тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. корҳои сохтмонӣ дар мавзеи нурвум барои зарардидагони офати табиӣ деҳаи Барӯшон бо маром идома дорад. дар ин мавзеъ бунёди 10 адад хонаи истиқоматӣ дар назар дошта шуда, дар муддати 1 моҳ сохта ба истифода дода мешаванд. масъулии сохтмонӣ пурра аз ҷониби ҳукумати мамлакат дастрас гардидааст. дар баробари сохтмони хонаҳои нави истиқоматӣ масъалаи дастгирии иҷтимоии авлии зарардида низ дар меҳвари таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати мамлакат қарор дошта, айни замон дар мактаби интернати ҷумҳуриявии ноҳияи Рӯшон барои сокинон аз офати табиӣ зарардида тамоми шароити муносиби муваққатии зист муҳайё гардидааст. зарардидагон бо ҷои хоб, 3 вақт ғизои гарм, хизматрасонии тиббӣ, оби нӯшокӣ ва дигар шароити зарурии рӯзгор таъмин буда, барои кӯдакону наврасон низ муҳити муносиб фароҳам оварда шудааст. ин тадбирҳо бозгӯи сиёсати иҷтимоӣ ва ғамхории пайвастаи давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба сокинони сарбаланди ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар рӯзҳои душвор мебошад. тамоми зарардидагон дар зери таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат ҳастанд. ҳамзамон дар маҳалли офати табиӣ корҳои бартарафсозии паёмадҳои офат бо суръати баланд идома дорад. бо ҷалби роҳбарони сохторҳои давлатӣ, техникаи махсус ва мутахассисони соҳавӣ роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта барқарор гардида, дигар иншооти инфрасохторӣ низ пурра таъмир гардида истодааст. дар баробар хисороти ҷиддӣ расидан ба 10 адад хонаи истиқоматӣ ки бар асари фаромадани сел зарари ҷиддӣ диданд, инчунин қитъаи роҳи нақлиётӣ дар масофати муайян баста гардид ва ба дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоса бо дастгирии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муддати кӯтоҳ дар 2 соат ра кушода ва ба истифода дода шуд. сокинони ноҳия барои ғамхорӣ ва дастгирии пайвастаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон изҳори сипосу қадрдонӣ намуда, ин тадбирҳоро намунаи равшани сиёсати инсонмеҳваронаи давлат ва ғамхории воқеӣ нисбат ба мардум арзёбӣ менамоянд. дар доираи истиқбол аз ҷашнҳои дар пеш истода дар шаҳри Левакан корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром идома дорад. ин навбат бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ 2 километр роҳҳои ҳудуди шаҳр мунфаш гардиданд. гузориш дар ин хусус.
дар партави сиёсати бунёдкорона ва созандаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Левакан корҳои созандагӣ бо маром идома доранд. бо дастгирии соҳибкорони ватандӯсту бо нангу ори маҳаллӣ ва саҳми арзандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори шаҳр корҳои ободонӣ аз ҷумла мунфарсозии роҳҳо вусъати тоза гирифтаанд. яке аз самтҳои муҳими корҳои ободонӣ беҳтар намудани ҳолати роҳҳои автомобилгард маҳсуб меёбад. дар ин замина 2 километр роҳи ҳудуди шаҳри Левакан аз нав мунфарш гардида барои таъмини ҳаракати бехатари воситаҳои нақлиёт ва мусоидат ба рафтуомади сокинон шароити беҳтар фароҳам оварда шудааст. масъулин зикр менамоянд ки татбиқи чунин иқдомҳо на танҳо ба беҳтар гардидани ҳолати инфраструктури шаҳр мусоидат мекунад, балки барои баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ, рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва фароҳам овардани муҳити мусоиди зиндагӣ барои аҳолӣ низ заминаи устувор мегузорад. роҳҳои ҳамвору босифат имконият медиҳад ки ҳам сокинон ва ҳам ронандагон бо осонӣ ва бехатар аз онҳо истифода намоянд. қобили зикр аст ки корҳои мунфаршсозӣ бо истифода аз техникаву таҷҳизоти муосир ва бо риояи талаботи соҳавӣ анҷом дода шуда сифати иҷрои корҳо таҳти назорати доимии масъулин қарор дорад. бо чунин корҳои ободониву созанда шаҳри Левакан рӯз аз рӯз симои зебову замонавӣ касб намуда барои истиқболи арзандаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон омодагии ҳамаҷониба мебинад. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Зуҳуриддин Маҳмудзода, шаҳри Леваканд, ахбор. дар шаҳри Истаравшан татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ санъатикунонӣ бо сурати кишвар вусъати тоза касб кардааст. хатти нави технологӣ дар заминаи коргоҳи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адл аз зумраи корхонаҳое мебошад ки баъди мавриди истифода қарор гирифтан маҳсулоти пластмассӣ истеҳсол менамояд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. саноатикунонӣ бо сурати мамлакат имрӯз яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодии давлат маҳсуб меёбад. маҳз дар партави сиёсати созанда дар гӯшаву канори кишвар бунёди корхонаҳои нави истеҳсолӣ вусъат гирифта имкониятҳои нави шуғл ва истеҳсол фароҳам оварда мешаванд. шаҳри Истаравшан низ дар ин раванд бо қадамҳои устувор пеш меравад ва рӯз аз рӯз симои саноатии он дигаргун мешавад. дар доираи истиқболи арзанда аз ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатӣ татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии бо сурати мамлакат ва иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Истаравшан ба рушди истеҳсолот ва дастгирии соҳибкорони ватанӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. яке аз чунин иқдомҳои муҳим бунёди хатти нави технологӣ дар заминаи коргоҳи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адл мебошад. иқдоми мазкур аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Мансур Умарзода роҳандозӣ гардида ҳадафи асосии он густариши истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва ворид намудани технологияҳои муосир ба соҳаи саноат мебошад. корҳои сохтмонии иншоот ки масоҳати он зиёда аз 3000 метри мураббаъро ташкил медиҳад имрӯзҳо бо суръати баланд аз ҷониби мутахассисони маҳаллӣ идома дошта тамоми корҳои бунёдӣ мутобиқ ба талаботи муосири сохтмонӣ амалӣ карда мешаванд. ба таъкиди масъулон баъди мавриди истифода қарор гирифтани хатти нави истеҳсолӣ дар ин ҷо истеҳсоли навъҳои гуногуни масолиҳи пластмассӣ аз ҷумла бозичаҳои кӯдакона дучарха фойтунча ва дигар номгӯи маҳсулоти ниёзи мардум ба роҳ монда мешавад. ин тадбир на танҳо барои зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ мусоидат мекунад балки метавонад ҷойгузини як қисми маҳсулоти воридотӣ низ гардад. айни ҳол барои сохтмон 30 нафар сокинони маҳаллӣ ба кори доимӣ ҷалб карда шудааст. баъди ба истифода додани ин коргоҳи мо 30 нафар бо кори доимӣ ҷалб карда мешавад. истеҳсоли маҳсулотҳои мо таҷҳизотҳои аз ҷумҳурии мардуми чин ворид карда шуда аз таҷҳизотҳои муосир ба ҳисоб меравад ва инчунин аз роботҳо истифода бурда мешавад. иқдоми мазкур боз як намунаи равшани ҳамкории судманди давлат ва бахши хусусӣ мебошад, зеро имрӯз соҳибкорон бо истифода аз фазои мусоиди сармоягузорӣ ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти худро густариш дода дар рушди иқтисоди миллӣ саҳми арзанда мегузоранд. таъкид карданд ба маврид аст ки пас аз мавриди истифода қарор гирифтани корхона чандин нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши муносиб таъмин гардида ҳамзамон ҳаҷми истеҳсоли
محصولات صنعتی شهر باز هم افزایش خواهد یافت. این عامل برای بلند گردیدن نشاندهنده‌های اقتصادی و تقویت اقتدار صنعتی منطقه نیز مساعدت خواهد کرد. بنیاد چنین کارخانه‌ها بار دیگر ثابت می‌سازد که سیاست صنعتی کنونی با صورت مملکت که تحت رهبری پیشوای ملت عملی می‌گردد تدریجاً نتیجه‌های نظررس به بار آورده بخش خصوصی را به نیروی اساسی پیشبرنده اقتصادی ملی تبدیل می‌دهد. فردوس عمرزاده، آرزو معروفزاده، شهری استروشن، اخبار. در 9 انشاءات مدیریت منطقه زیریاب شونده نیروگاه برقی آبی روغون با جلب 21 تکنیکای گوناگون تمغه کارهای ساختمانی جریان دارد که بیشتر انشاءات سال جاری به استفاده داده می شود. گزارش در این خصوص. در ناحیه نورآباد بیشتر انشاءات از حساب مبلغ‌های مؤسسه دولتی مدیریت منطقه زیراب شونده نیروگاه برقی آبی روغون بنیاد شده ایستاده است. از جمله سال روان در دهه روغن بالا ساختمان راه‌های داخلی برای 175 خواجگی، خط برق، آب نوشابه، حوض آب نگهداری و دیگر انفراستراکچور ضروری آغاز گردید تا در آینده برای زیست اهالی محل‌های نوبنیاد همه شرایط‌ها مهیا گردد. از آغاز ساختمان بینای مرکز نمایندگی مدیریت منطقه زیراب شونده نیروگاه برقی آبی روغون در شهرک دربند همگی 2 ماه می شود. تا این دوره کارگران کارهای ساختمانی را در ته‌کرسی انشاءات انجام داده در آشیانه یکم کارهای خیچینی ادامه دارد. در قسمت بالای انشاءات باشد برای ذخیره آب انبار بنیاد شده ایستاده است تا در آینده برای محله نوبنیاد آب نوشابه تامین کرده شود. در دهه توخچه و آبیلورد از روی لایحه 2 چاه عمودی بنیاد شده ایستاده است. هدف ساختمان این چاه‌های عمودی اساساً تامین محل‌های نوبنیاد با آب صاف نوشابه می باشد. با این مقصد تکنیک‌های صاحبی جلب گردیده متخصصان از چقری 200 متر آب برآورده ایستادند تا در آینده از این حساب 520 خواجگی با آب تامین کرده شود. در محله هفتم باشد ساختمان راه‌ها ادامه دارد. با استفاده از تکنیک‌های صاحبی کارگران کارها را تخت و هموار کرده نصب نوبه‌های بتونی و دیگر کارهای آبادانی را اجرا کرده ایستادند تا در آینده منفرش‌کنی راه‌ها اجرا کرده شود. همین طریق کارهای سازندگی در همه سمت‌ها ادامه داشته کارگران بهر آن جد و جهد دارند تا کارهای ساختمانی در مهلت پیش‌بینی شده انجام داده شود. ایدیگولی محمود، دادرجان مرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه نورآباد. دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان با 63 دانشگاه و دانشکده‌های کشورهای خارجی سازشنامه‌های همکاری به امضا رسانیده با آنها همکاری‌های علمی، تعلیمی و ایجادی را به راه مانده است. این نقطه امروز در نشست مطبوعاتی ریاست دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان به نام میرزا ترسونزاده ابراز گردید. تاکید گردید که سال جاری 90 ختم کرده دانشکده را خط به جای کار گرفته با مؤسسه‌های فرهنگی و مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی شهر و نویه‌ها به کار فرستاده شدند. اینچنین در سال نو تحصیل در دانشکده از روی 29 اختصاص داوطلبان به بخش‌های روزانه، فاصلوی و غایبانه قبول کرده شدند. در دایره آمادگی به جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر و ناحیه‌های کشور چاره‌بینی‌های فرهنگی تحت عنوان شکوه استقلال برگزار گردید. هدف از برگزاری این اقدام تحکیم حس بلند وطندوستی و خویشتن‌شناسی، ارزش‌گذاری به ارزش‌های مقدس ملی و ترغیب دستاوردهای دوران صاحب استقلالی میباشد. همکاران ما گزارش می‌دهند. вақте муҳаббат ба ватан дар қалбҳо реша медавонад, ҳар қадам ба сӯи ободии кишвар, ҳар ҳамоиш ба рамзи ваҳдат ва ҳар садо ба тараннуми истиқлол табдил меёбад. маҳз бо чунин рӯҳияи саршор аз ифтихори миллӣ ва садоқат ба тоҷикистони соҳиби истиқлол дар ноҳияи ёвон чорабинӣ бо шукӯҳи маърифатию ватандӯстона бо иштироки фаъоли ҷомеа, намояндагони касбу кори гуногун, ҷавонон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо баргузор гардид. ин ҳамоиши пуршукӯҳ ки дар доираи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон бахшида ба истиқболи сазовори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид, бо роҳпаймоии густурда ва иштироки фаъоли сокинон ҷилои тозае ба фазои идона бахшид.
дар идомаи чорабинӣ бо шукӯҳ лаҳзаи дигаре ки ба фазои ҳамоиш шукӯҳу ифтихори тоза бахшид, маросими қадрдонии 3 тан аз хонандагони болаёқати ноҳияи Ёвон буд ки бо дастовардҳои назарраси худ дар озмуни ҷумҳуриявӣ, аттестати аълои универсалӣ ва аттестати аълои равиявӣ шарафи ноҳияро баланд бардоштанд. ин комёбӣ далели равшани он аст ки сиёсати маорифпарваронаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи пайваста ба рушди соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити мусоид барои таълиму тарбия самараи шоиста ба бор овардааст. боиси ифтихор аст ки хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Ёвон бо дониши мукаммал, истеъдоди фитрӣ, заҳмати пайгирона ва омодагии ҳамаҷониба дар ин озмуни бонуфуз ширкат варзида соҳиби медалҳои тилло ва нуқра гардиданд. бо мақсади қадршиносии ин муваффақияти арзишманд, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон ғолибонро бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сарфароз гардонида, дастоварди онҳоро дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаи арзишманд арзёбӣ намуда таъкид доштанд ки ҷавонони соҳиб маърифати кишвар идомадиҳандаи роҳи созанда ва кафили фардои дурахшони Тоҷикистон мебошанд. дар фарҷоми силсилаи чорабиниҳои маърифатӣ барномаи фарҳангӣ таҳти унвони шоми истиқлол баргузор гардида бо суруду таронаҳои дилнишини ватандӯстона, оҳангҳои марғуб ва барномаҳои ҷолиби ҳунарӣ фазои ҳамоишро ба ҷашнвораи ҳақиқии муҳаббат ба ватан ва арҷгузорӣ ба неъмати бузурги истиқлол мубаддал сохт. чунин чорабиниҳо танҳо як ҷамъомади идона нестанд, онҳо воситаи муҳими таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ, бедор намудани эҳсоси масъулияти шаҳрвандӣ ва тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи меҳру муҳаббат ба ватан мебошанд. маҳз дар ҳамин гуна ҳамоишҳо арзишҳои муқаддаси ватандорӣ, ваҳдати миллӣ ва ҳамбастагии ҷомеа бештар эҳсос гардида, эҳтиром ба таърихи пуршараф, фарҳанги миллӣ ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ дар қалби мардум амиқтар ҷой мегирад. шукӯҳи истиқлол ба истиқболи 35-уми солгарди истиқлоли давлатӣ дар деҳаи танобчии ҷамъияти деҳоти танобчии ноҳияи Темурмалик. ба ин муносибат пиру барнои деҳа ба ҳам омада бо ҳисси баланди ватандӯстӣ, муҳаббат ба ватан, қироати шеърҳо дар васфи истиқлоли давлатӣ ва сулҳу ваҳдат роҳпаймоии идона ташкил намуданд. иштирокчиёни чорабиниро асосан кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, масъулони ҷамъияти деҳот ва фаъолони деҳаи танобчӣ ташкил медод. аз чеҳраи ҳар як иштирокчӣ баръаъло мушоҳида мегардид ки воқеан аз омади пайки нек шоду масрур ва сарфарозанд. зимни вохӯрӣ бо сокинону фаъолон иброз шуд ки пойдории истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушду инкишофи тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳияи Темурмалик, таъмини зиндагии шоистаи мардум ва шинохти аз сурати миллӣ заминаи боэътимод гузошта имкон фароҳам овард ки дар ин муддати кӯтоҳи давлатсозӣ сокинони шаҳрак ва деҳоти дурдасти ноҳия ба дастовардҳои бузург мушарраф гарданд. насби парчами давлатӣ дар манзили истиқоматии шаҳрвандон аз иқдоми навбатии масъулони баргузории чорабинӣ маҳсуб меёфт ки ин ба бедор намудани эҳсоси миҳанпарастии сокинон мусоидати фаъол менамояд. дар ташкили роҳандозии чорабинӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ, сокинони деҳаи танобчӣ ба раванди корҳои таъмиру навсозии роҳҳои кӯчаву паскӯчаҳо суръат бахшиданд. тадбири созандагӣ ба хотири ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати таҳкими инфрасохтори деҳот ва беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ ба истиқболи санаи муҳими таърихӣ бо саҳми сокинони заҳматқарини ин рӯсто амалӣ гардида истодааст. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, сокинон тариқи ҳашар дар ҷамъияти деҳоти танобчӣ зиёда аз 15 километр роҳҳои маҳаллиро пеш аз ҳама санг фарш намуданд, кушоду ҳамвор намуданд ва дар охир мунфарш намуданд. сокинони ҷамъияти деҳоти танобчӣ, соҳибкорони маҳаллӣ, дастгоҳи ҷамъияти танобчӣ имрӯз мардумро дар гирди худ ҳамагиро сарҷамъ оварданд. дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳанд зодгоҳи худро, ҷамъияти худро, деҳаи худро имрӯз обод намоянд. бо анҷом ёфтани корҳои роҳсозӣ дар ин масир, сокинон метавонанд дар ҳама фасли сол ба маркази ноҳия ва дигар самтҳо бемамоният рафтуо намоянд. сокинони деҳаи танобчӣ ифтихор аз он мекунанд ки бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва таҷлили бошукӯҳи ҳамасолаи он мароми тозаи корҳои ободонию созандагӣ, бахусус таъмиру навсозии роҳҳои маҳаллӣ ва бунёди иншооти соҳаи иҷтимоӣ дар ноҳияи Темурмалик марҳила ба марҳила ба рушду пешрафт гулгулшукуфии диёр замина мегузорад. аз ин рӯ минбаъд низ ҷиҳати саҳмгузорӣ дар татбиқи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аҳолии заҳматпеша худро масъул мешуморанд. анваршоҳ сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Темурмалик, ахбор.
در ولایت سوخت مساحت باغ و تاکزار حاصل دهنده زیاده از 75,000 گکتار را تشکیل می‌دهد. امروزها باغداران ولایت به جمع‌آوری انگور، سیب و نوک، آلو، شفتالو و دیگر نمودی میوه مشغول بوده. کار و عملشان به آن روانه شده است که در بازار فراوانی تامین باشد. تفصیلات بیشتر در گزارش نوبتی. ҳамасола дар вилояти суғ дар доираи татбиқи барномаҳои давлатӣ боғу токзори нав бунёд ва бо иҷрои саривақтии тадбирҳои агротехникӣ ҳаҷми истеҳсоли мева зиёд карда мешавад. масоҳати умумии боғот дар ҳама бахшҳои хоҷагидории вилоят 78286 гектарро ташкил медиҳад ва аз ин 64433 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. таваҷҷӯҳи хоҷагидорони вилоят барои бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ зиёд аст. ба таъкиди кишоварзон боғи интенсивӣ ва суперинтенсивӣ назар ба боғи анъанавӣ аз лиҳози иқтисодӣ бештар манфиатовар буда солҳост ки дар мамлакат таҷриба мешавад. соли 2020 дар хоҷагии ёрирасони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фартуна ва компания воқеъ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар масоҳати 6 гектар боғи нок бунёд карда шуд. инак давоми 3 сол мешавад ки боғ самаровар аст ва ҳосил ҷамъоварию ба хоҷагидорон пешниҳод мегардад. соли равон ҷамъоварии нок аз 1 август оғоз гардид. ҳарчанд бо сабаби боришоти зиёди оғози фасли баҳор ҳосил камтар аст, вале ҳамарӯза дар баробари таъмини марказҳои савдои шаҳри хуҷанд ҳаҷми муайяни он барои фурӯш ба пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе интиқол дода мешавад. хоҷагии ёрирасони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фартуна ко дар умум 33,4 гектар заминро ташкил медиҳад. аз ин 20,6 гектараш боғҳои интенсивӣ мебошад. дар ин минтақа боғҳои асосан зардолу, шафтолу, нок, себ ва биҳӣ мебошад ки дар ин ҷо ҷамъоварии ҳосили нок идома дорад. ин навъҳои дарахт сантамери ва карме мебошад. аз ин боғи суперинтенсиви нок аз ҳар як гектар аз 20 то 25 тонна ҳосилро ҷамъоварӣ кардан мумкин аст. айни замон ҳосилро ҷамъоварӣ карда ба бозор пешниҳод мекунем. мо нақша дорем ки соли оянда содиротро ба роҳ монем. баҳори соли гузашта бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ бо талоши саҳмдорони ҷамъият боз 11 гектар боғи интенсивӣ зардолу, нок ва гелос бунёд карда шуд. ин сол ҳам дар ин ҳудуд бо шинонидани ниҳоли дарахтони зардолу ва нок масоҳати боғот васеъ гардид. ҳоло нашъунамои ниҳоли дарахтон хуб буда хоҷагидорон таъкид мекунанд ки ҳосилнокии пешбинишудаи боғоти нав вобаста ба навъи дарахтон аз 200 то 400 сентнер аз ҳар гектар мебошад. дар маҷмӯъ аз соли 2011 инҷониб дар хоҷагии ёрирасони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фартуна ва компания зиёда аз 20 гектар боғи зардолу, шафтолу, нок, бодом, себ, биҳӣ ва гелос бунёд карда шудааст. дар ин ҷо мо боғи зардолу навъи пиритсе ташкил кардем ки имсол соли дуюм мебошад. солҳои оянда ҳосилро ҷамъоварӣ кардан мумкин аст ва марҳила ба марҳила мо боғҳои суперинтенсивиро зиёд карда истодем. дар доираи рушди минбаъдаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фартуна ва компания сохтумони маркази муосири логистикӣ бо иқтидори нигаҳдории яквақтаи то 200 тонна маҳсулот пешбинӣ гардидааст. таъкид кардан ба маврид аст ки боғдорӣ яке аз соҳаҳои асосии комплекси агросаноатии вилояти суғд буда рушди он дар таъмини амнияти озуқаворӣ, ғанӣ гардонидани сабади истеъмолӣ, дастрасии корхонаҳои коркард бо ашёи хом, афзун намудани имконияти содиротии мамлакат ва бо кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ нақши муҳим дорад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. дар доираи дастгириҳои ҳукумати кишвар дар солҳои истиқлоли давлатӣ ба соҳаҳои чорводориву паррандапарварӣ ва моҳипарварӣ як зумра имтиёзу сабукиҳо пешниҳод гардиданд ки дар натиҷа нишондиҳандаҳои ин самтҳои соҳаи кишоварзӣ тамоили мусбатро касб намудааст. бо ин роҳ сатҳи таъминот беҳтар ва имкони содирот муҳайё гардид. гузориш дар ин хусус. татбиқи механизми дастгирии мақсадноки молиявии истеҳсолкунандагони ватанӣ тавассути имтиёзҳои низоми андозбандӣ ва гумрукӣ, қабули саривақтии барномаҳои давлатӣ барои соҳаҳои паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва истеҳсоли хӯроки омехтаи чорво аз боҷҳои гумрукӣ имкон дод ки дар зарфи 35 соли истиқлоли давлатӣ рушди босурати ин бахшҳо таъмин карда шаванд.
саршумори ҳам чорвои калон моли майда ҳам истеҳсоли гӯшт шир тухм маҳсулот то соли 2000 паст рафта нишондиҳандаҳо манфӣ арзёбӣ мегардид. баъди тадбирҳои андешидаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки якчанд барномаҳои соҳавӣ қабул гардид ҳамзамон қонунҳои соҳавӣ қабул гардид ки барои рушди соҳаи чорводорӣ мусоидат намуд ва саршумори чорвои калон ва моли майда ва истеҳсоли маҳсулоти соҳаи чорводорӣ сол аз сол афзоиш ёбад. чорвои калон моли майда нисбати соли 91 ду маротиба афзоиш ёфта, истеҳсоли маҳсулоти чорводорӣ низ зиёд гардид. ин тадбири муҳим дар солҳои истиқлоли давлатӣ имкон дод ки хароҷоти аввалияи субъектҳои хоҷагидор ба таври назаррас коҳиш ёфта, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти худиву ивазкунандаи воридот дар бозори дохилӣ ба таври назаррас афзоиш ёбад. ин ҳама тадбирҳо ба хотири афзун намудани маҳсулнокӣ, таъсиси ҷойҳои кории нав ва таъмини амнияти озуқаворӣ амалӣ карда шуданд. имтиёзҳои соҳавӣ ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳаҳои паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбури асалпарварӣ умуман ба самти чорводорӣ имтиёзҳое дода шуд ки дар таи 5-6 соли охир истеҳсоли махсусан маҳсулоти соҳаи паррандапарварӣ 5-6 маротиба афзоиш ёфт. воридоти ин намуди маҳсулот чорводорӣ яъне тухм, гӯшти парранда коҳиш ёфт. намояндагони бахши хусусӣ бо бархурдор гардидан аз ин сабукиҳо дар ғанӣ гардонидан бозори истеъмолӣ бо гӯшту тухм, моҳӣ ва шир нақши назаррас гузоштанд. афзоиш ёфтани истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир имкон фароҳам овард ки воридот коҳиш ёбад ва имкони содирот намудан низ муҳайё гардад. ин далели он аст ки имтиёзу сабукиҳои аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ равона гардида барои рушди бештари ин соҳаҳо мусоидат намуд. дар шаҳри хоруғ ярмаркаи фурӯши либоси мактабӣ оғоз гардид. дар ярмарка либосҳои мактабӣ мутобиқ ба талаботи соҳаи маориф пешниҳод мегарданд. ин иқдом ба волидон имкон медиҳад ки пеш аз оғози соли нави таҳсил либоси заруриро аз истеҳсолкунандагони маҳаллӣ дастрас намоянд. гузориш дар ин хусус. дар арафаи соли таҳсили 2026-2027 ярмаркаи фурӯши либоси мактабӣ бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри хоруғ роҳандозӣ гардид ки ин барои дастрас намудани либоси босифату мутобиқ ба талаботи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон барои хонандагон заминаи хуб фароҳам месозад. дар ярмарка намудҳои гуногуни либоси мактабӣ барои хонандагони синфҳои ибтидоӣ, миёна ва болоӣ аз ҷумла костюмҳо, шим, куртаи сафед ва дигар лавозимоти зарурӣ пешниҳоди харидорон гардидааст. маҳсулоти пешниҳодшуда аз матоъҳои босифат омода шуда бо духти зебо, устуворӣ ва нархҳои дастрас фарқ мекунанд. масъулини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди баҳори ишқ иброз доштанд ки корхона духтани либоси мактабиро бо типи нави замонавӣ ва дизайни махсус баҳуда гирифтааст. ҳамаи намуди либосҳо мутобиқ ба талаботи амалкунанда омода гардида, ҳангоми истеҳсол ба сифати матоъ, роҳатии истифода ва талаботи санитарӣ диққати махсус дода шудааст. бояд ёдовар гардид ки ҳадафи асосии баргузории чунин
ҳангоми ярмаркаҳо ин таъмин намудани хонандагон бо либоси ягонаи мактабие ки бо тарҳи хуш ва сифати хубу замонавӣ духта шудааст ба ҳисоб меравад. сокинони шаҳри хорух ва падару модарон аз ташкили чунин ярмарка изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид карданд ки баргузории он барои омодагӣ ба соли нави таҳсил хеле мусоид буда имконият медиҳад либоси босифатро мустақиман аз истеҳсолкунандагон бо нархи мувофиқ дастрас намоянд. қобили зикр аст ки ин иқдом дар доираи дастгирии истеҳсоли ватанӣ таъмини бозор бо маҳсулоти босифат ва фароҳам овардани шароити мусоид барои омодагии хонандагон ба соли нави таҳсил роҳандозӣ гардидааст. ярмаркаи мазкур то оғози соли нави таҳсил идома ёфта барои тамоми сокинони шаҳри хорух хизматрасонӣ хоҳад кард. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, шаҳри хорух, ахбор. дар муассисаҳои таҳсилоти то мактабии ноҳияи шаҳри нав давраи солимгардонии кӯдакон ба роҳ монда шудааст. дар ин давра барои тарбиятгирандагон шароити мусоид фароҳам оварда шуда таваҷҷӯҳи асосӣ ба таҳкими саломатӣ, хӯроки серғизо, машғулиятҳои варзишиву фароғатӣ, бозиҳои зеҳнӣ ва сайру гашт дар ҳавои тоза равона гардидааст. шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. бо мақсади таҳкими саломатии кӯдакон ва ташкили истироҳати пурсамар дар мавсими тобистон дар муассисаҳои таҳсилоти томактабии ноҳияи шаҳри нав давраи солимгардонӣ идома дорад. дар доираи ин тадбир барои тарбиятгирандагон шароити мусоид фароҳам оварда шуда машғулиятҳои варзишӣ, бозиҳои шавқовар, сайру гашт дар ҳавои тоза ва чорабиниҳои фарҳангиву маърифатӣ баргузор мешаванд. ба кӯдакон хӯроки серғизо ва мутобиқ ба меъёрҳои беҳдоштӣ пешниҳод гардида кормандони тиб пайваста вазъи саломатии онҳоро назорат мекунанд. ҳамзамон бо риояи талаботи санитарӣ ва қоидаҳои бехатарӣ тамоми чораҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. айни ҳол дар муассисаи мо давраи солимгардонӣ рафта истода ҳафзҳои шиноварӣ, хумурек ташкил карда шуда ғизои хуб, серғизо, мевои тару тоза ташкил карда шуда. масъулини соҳаи маорифи ноҳия иброз медоранд ки ҳадафи асосии давраи солимгардонӣ таҳкими саломатии кӯдакон, рушди ҷисмониву равонии онҳо ва ташкили фароғати судманд дар рӯзҳои тобистон мебошад. чунин тадбирҳо дар ҳамаи муассисаҳои томактабии ноҳияи шаҳри нав тибқи нақша идома доранд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр, таҳсияту хонаобод бошед.